дар имрӯза видео мо як дасте чанд так ҳамин комментарияро мехонем, шумо тамошо кунед, роҳат кунед. Як кас нависта ки таракана болои сарта бин, ака видеоҳота хушрӯ тамошо кун. И ҳамон видеое ки як бор ма дар масъалаи вазмин нақл карда будам. Ҳаминҷо чӣ хеле ки таракан гузашта ё паша гузашта, чиз гузашта ки и бача хидш када. И бача чӣ хеле ки фаҳмида, и чӣ хеле нигоҳ кун, зеҳнаш чӣ хеле теза, сразу дид. Ҳамон чиза дар комментария сразу гуфт. Гап нест. Як қарсак шавад барои ҳамин. Бисёр зебо. Раҳмати калон ки гуфтӣ. Як кас дига нависта ки бародар ту тамоми блогерҳои тоҷика пачақ кардӣ. Астағфирулло бигӯен, астағфирулло бигӯен. Чӣ хел пачақ кардем? Хай бигӯем мисоли гап дуюм ҷойи дар ҳамин блогерӣ, ёки сеюм ҷойи, ёки чорум ҷойи ака пачақ кардӣ мегӣ хеле хай безебайда барои қадар. Ёки дуюм ҷо бигӯем, ёки сеюм ҷо бигӯем, ака пачақ мегӣ болайда барои қадар дар кор неста. И чиз хай барои хай комментарият ҳазор раҳмати калон. Раҳмати калон. Як кас дига нависта ки брат, касе шуморо гапи ганда мега, мошини дулан бизана. Не, астағфирулло бигӯ. Астағфирулло бигӯ. Касе гапи ганда мега, мошини дулан бизана. Касе агар дар комментария ма ҳақорат мекунад, поиз бизана. Як кас дига нависта ки брат, гапзанид маъқулай. Дидӣ? Бисёри одамо ҳастанд ки гапзаниро маъқулай. Мухлисам, бисёра мухлис. Гапзанима маъқулаша. Хеле гапои зур гап мезанам. Ахбори хушрӯ гап мезанам. Якум ахборро ман худам мерӯрам барои ҳамон қадар маъқул шунад. Бисёр одаме ки мухлисанд. Гап нест. Ҳазор раҳмати калон. 6 лайк монда. Як кас дига нависта ки не, иша намехонем. Як кас дига нависта ки Всем привет. Когда граница откроет? Откроет она хайна привет. Намедонам. Откроет ба наздики. Мекшоя. Фақат шумо иҷрат бикунем. Граница откроет. Як кас дига нависта ки боши шерина. Ана дидӣ? Мухлисо чӣ хеле бисёра. Боши шерина. Ман хеле хурсанд шудам. Раҳмат. Як кас дига нависта ки ты шери нари. Дидӣ? Ты шери нари гуфт, сразу лайк монд. Инам метонам хе. Мухлисо бисёранд. Хурсанд шудем. Бисёр одам дига шери нар, ту зури, ту нағзи мисоли гап нехе. Хурсандем. Мухлисон бисёр қарсак мезананд. Раҳмати калон барои комментарият. Раҳмат. Як кас нависта ки ба худо ранги касалӣ гап мезанӣ. Биё як хонемуд. Охи чандӣ мехонӣ охи мисоли гап. Арзона қимата ҳамеша ма бифаҳмам. Агар арзон боша ячи фикр кунем. Ҳатман дар комментария бинавис мисоли гап. Чанд пулай чандӣ мехонӣ ма бифаҳмам, ячи фикр мекунем. Як кас дига дар комментария айхандара рош сирх шуда. Бисёр лайк монд. Дидӣ? Метонам хи бисёр лайк монда. Ба фикрам ки и видеоро лайк монд, баъди видеоро тамошо кардан поделиться кардага. Дар ҳама шиносош, дар ҳама дӯстош поделиться кардага. Ҳазор раҳмати калон ки хеле хандида, рош сирх шуда, айхирсандиша бисёр лайк монда. Раҳмати калон. Як кас дига нависта ки бародар гап нест худатда мужики давом те корта на самом деле кайфи ты на ақл дори на тамиз. На ақл дори на тамиз. Охи ман созам мисоли гап на ақл дори на тамиз чӣ хел бифаҳмем. Хай мехонем дигаша.
як аз дигар нависта ки салом ака, шумо чӣ хел шумо зинда бошӣ? охе ина ма чизм ку хеле хеле зиндаем мо. Ма зиндаем, мисоли гап. Ма зиндаем. Мехонем дигаша. Брат, нархи дарвозаро гап зан, бо нархи телевизора гап зан, илтимос. Аки ин мега ки нархи дарвозаро гап зан мега, нархи телевизора гап зан мега. Аки хай переводаш ҳам хел мешава. Ана аки бародари азиз, нархи дарвозаро гап занам. Дарвозаи чӣ хеле мисоли гап, дарвозаи пусидагӣ, дарвозаи шикастагӣ мисоли гап, дарвозаи чӣ хеле боша ма буфаҳмам ҳамеша. Дарвозаи занг задагӣ хеле ё ки хеле дарвозаи оҳанӣ пачақ мачақ чӣ хелеш дар кура ҳамуша дар комментария хушрӯ бинавис. Ман ҳатман нархоша мефаҳмам. Ё ки дарвозаи нав дар кура ҳамеша ҳатман дар комментария хушрӯ бинависем, ман хушрӯ бифаҳмам. Нашоти меги ки телевизор, нархҳои телевизор гап зан. Нархҳои телевизори чӣ хеле мисол гап, телевизори сӯхтагӣ боша ё ки телевизоре ки мехеле боли мени як канал нишонад я телевизори пешина боша. Чӣ хеле телевизор дар кура ҳатман дар комментария бинавис ки телевизори ранги мо боша ё ки телевизори ранги чӣ хеле боша. Агар ранги телевизори мо бугӣ агар хай пирра 35-40 сомон пирра. Дар худат чӣ хеле хай телевизор дар кура. Дар комментария биги ҳозир бинавис. Ҳамин лайкамон бинавис, ман ҳатман ҷавоб медиҳам. Мехонем дигаша. Як кас дар комментария гиря карда. Дар ҳамин ягон комментария ман ягон кас гиря намекард. Яке ҳамин одам гиря карда, ман дилам чим чӣ хел шидеста. Ба фикри ман чӣ гапе ҳаста. Ягон дард дорам. Хеле чӣ хеле охе яхе одам ҳамин хел намёк мета гиря кардеста. Чӣ гап боша? Яке дили ҳамин одам чим чӣ хел мешавад. Дар комментария вақте дар комментария ман гиря мекардам одамо. Одам чим чӣ хел мешавад. Фақат барои ҳамин як дуо бигӯем, илтимос. Мехонем дигаша. Ака, гап нест, худода, ба худо беҳтарин. Не ки куштимон ай хандара, ту зеби актёрии кинои комедия дорӣ. Ака ба пеш. Ина диди бародаро. Мухлисо мега ки беҳтарине мега да. Ҳамин мега хулосаи гап ки беҳтарин одам мега. Ана фақат лайк монда, диди уна лайкора бин, немихел лайк шапак. Диди видеоро поделиться кард, да ҳама шиносош. Гап нест, ту зеби кинои комедия дорӣ мега. Ина хайна ягон кино боша мерем бозӣ мекунем. Ролда анава бинем. Мо я ба наздикӣ як кино кардастем. Ҳоли ба мебинем, ба тамошо кунем, роҳат кунем. ҳоли бинда. Хай бародарони азиз, дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ҳамин буд. Агар ки шумо лайк мондагӣ набошен, лайк хе пачақ кунем, бизанем ба ягон бодрингай, ба ягон бананай ҳамон лайка бизанем, савз шава, мо хеле хурсанд мешем.